Ассаламу алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Нигоҳ кунем бародаро зебогии кафора патиатро дидем. Ин алҳамдулиллаҳ ҷои як бародари наздики худмон тоҷики худмон инҷара гирифтагӣ орову торо додагӣ обод кардагай. Кадометонда ки тарбуз дар кор шавад, тарбуз донагӣ мағзи часпи помидору бодрингу гелосу олучаву ин тамоми чизе ҳаста. Гап мегирӣ як хел дадаҳан нигоҳ кунем бародаро, чизе ки дар инҷа тестем ба нархи арзон клубникоро бо ман надидем гелос хурм. Ина нигоҳ кунем кадомет электричка хати омадани бошад. Иҷара метро Приморский мегам. Територи метро Приморский. Чӣ буд наличный? Наличнича? Наличный 51. Агар ки метро қати биёӣ, ина иними тарафа денану иними хиро соли нишон метем моди метро омадана нишон метем ки метро мебурай 100 метр 150 метр пиёда рафт мегардӣ мебиёй ҷои бародари худмон. бародаро дастгирӣ кунен, бародарои тоҷики худмона дастгирӣ кунен. бовар кунен ҳар ки ҷое ки мебинам як тоҷик як пешравӣ дора, як тоҷика кушодаги ягон бизнеси худша дора, ягон пешравӣ худша дора хурсанд мешавам ва кӯшиш мекунам ки дастгирӣ кунем бародарои худмона. чӣ хеле ки боша айбо ҳич намера. 1 кило помидор аст равно ай дига ҷо мехарам мебиём як тоҷик худо мехарам ам пул ҳам бародари тоҷик худмон зиндагиш пеш мера ҳам дастгириш мешавад ҳам ҳама тарафа хуб аёд. ҳамин кӯшиш кунем ҳамин худӣ ба худӣ худмон ай худмон намонем. бовар кунен бегона ба мо ку на раҳм дора на кор дора на гуфтию гапо ки раҳму шафқат дора. мо худмон бояд дар паи дастгирии худмон бошем ва нигоҳ кунем ки дар ҳамин территорияи мо дар ҳамин пите дар ҳамин территория ки иними ҳоли ман ҳастам ҳамин метро Приморский мегӯянд ҳаминҷода қариб як 20 та бизнес дар дасти тоҷикои худмон ай алҳамдулиллаҳ. ина кафе мисол ина кафе уҷада плов хаус ай плов центр ина қуртобхони ман мисол қуртобхони Исмоил уҷашда гипермаркет ин иҷада супермаркети чизи тоҷикои худмон ай. ин иҷашда мисол ина ҷои мевагию сабзавоту ина мисол клубнику ва иҷа сухафруктирам ҳастай ва авғани заверу арси коло ина нигоҳ кунед. ҳамин чизе ки дар кор бошатона меёвен. охи ҳамин территория чизе ки дар кор бошатона меёвен. клубникоро қариб чапа кардам ман ба ҳамин бона як ду клубник мегирам. нигоҳ кунед ту чира нишонтед ба худо ороишот ча нишонтед инаби ҳич чидам ки хариданӣ набошӣ мебиёӣ иноро мебинӣ иштиёт ҳуй меша иншоалло. ҳамин ҳар як кӯшиш кардагием ки як ҷоакша тоҷикона кунем да. ҳамин мебиёӣ чайлови тоҷики худмон нигоҳ ки болоро нишонте ина ҷои ов шапидагӣ руфтагӣ тоза таи чайловда мегӣ ки ҳамин тоҷикистонда бошад. клубник да гап не мо шуморо интизор бардора кадоме ҳамин чизо дар кортон бошад. дигар ҷода як баъзе бачаҳо мумкин документ надорен омада наметонен дар рақамо занг мезанен мегӯен як тарбуз 3 кило помидор 2 кило бодринг мисол ҳамин хел чизо дар корай. бародар ҷамъу гириш мекунад ин мошина ки худаш қати мебарад дар ҷоактон метия ё ки такси дастсафка қати лоӣ мекунанд. кадометон ки мисол айточ ки мо қурутҳоу хариданен ягон қурутҳоу мегирен ош мегирен казанкаҳо мегирен ягон чи мегирен ҳамн моро гӯен заадно гӯен Исмоил модар со помидор гир бодринг гир ина чӣ кори ҷигора диди на метро дида метрора ина иҷа ҷои мо ина железнавоз шассашуна кафе Исмоил қурутобхонону точки мо ин хе ҳамин дари метро хе рост меброен ба пеши ҳамин точкаи мо раҳра надонистен мо пурсен нишонтон метем хе рост мебиёен ин михел ин михел мерен ин михел мерен ин михел ин ми раҳчара дидем ми раҳча қати мерен ин раҳча қати михел мебиёен майда карда бо ҳавои тоза сабзавори асаботон бо ором мешавад. ин михел омаден ин михел мебиёен михел дивор метавонад нигоҳ кунед ин михел ки омаде ин миҷада як сераҳа меша як сераҳа ина я раҳ исмера
یا راه اسمیرا این راه اومدگی تو نه راه اجای کارخانه اومدگی یا راه است این می راه رد این می راه چه باینی علیک قدیم خراس نبیایی اومدیم برادرای عزیزم دیدین اینی پشخود اینی بودکچا این جای تاجیک خدمت دیده این تربوز خربوز دونگی و نگاه کنی اینی نام فخری ما تاجیکانه باور کنید من شما را کنم میدونم من هر کجای همین رسیدم میگردم وقتی میبینم یک برادر و خواهر تاجیک خدمت صاحب یگام تجارت خچه یگام جای خچه باور خرسان میشن الله برکت شون السلام علیکم شخص هست خوب راست یوتیوب دم میپرد نگاه کنیم برادر دونگی اینجا تربوز خربوز پامیدور بودرینگ گلوس اولوچا چوماز تمامی چی هست باور که نگاه کن اینجا سوخا فروکتی ارسی کولا جای مایده ها کنه که همه چی را جوش کرده با دیزاین شوید نگاه کن میوگی کشال کرده ای کار با کارگر حلالای با خدا بازد کو ای خیل میگن اینی می توچکا داده است 3-4 تا همه تاجیکا و دیگه ملت ها بود ای اخداش نبرونه اینی برادر گرفته یا بود کرده اینی زیبوگی شبی تربوز فروتا تربوز